дар ноҳияи Фархор имсол кишоварзон дар майдони қариб 900 гектар кишти зироатҳои полезӣ аз ҷумла тарбуз, харбуза ва кадуро ба роҳ монданд ки бо мусоид омадани боду ҳавои мусоид зироатҳои кишшуда нашъунамои хуб ёфта ҳосили хуб ба бор овардааст. Имрӯзҳо дар ҳама шаклҳои хоҷагидории ноҳия маъракаи ҷамъоварии маҳсулоти кишоварзии баранҷ парваридаи марди деҳқон бо маром идома дорад. тавре иттилоъ дода шуд, асосан ҳосили пухта расидаи кишоварзонро мизоҷон аз саҳро гирифта ба шаҳри Душанбе ноҳияҳои минтақаи Кӯлоби вилояти Хатлон ба фурӯш мебароранд. Хоҷагии деҳқонии Муроди Аҳмад дорои 6 гектар замин буда аз соли 2001 ин ҷониб фаъолият дорад. Ҷумъахон Ахмедов роҳбари хоҷагии мазкур мегӯяд ки таҷрибаи чандин сола нишон дод ки кишти ин намуди зироати полезиро дар баробари дигар шаҳру ноҳияҳои вилояти Хатлон дар ноҳияи Фархор метавон ба роҳ монду ҳосили дилхоҳ ба даст овард, зеро иқлими гарми ноҳия барои парвариши тарбузу харбуза ва дигар зироатҳои полезӣ мусоидати хуб менамояд. ӯ омили асосии фаровонҳосилиро пеш аз ҳама ба интихоби тухмии хушсифат, истифодаи нуриҳои минералӣ, тавсияи мутахассисон, риояи қоидаҳои муҳими агротехникаи кишоварзӣ ва ҳолати хуби мелиоративҳои заминҳо рабт медиҳад. кишти тозаи тарбуз наску тухми нава назар ба порина перорина хела беҳтар аст. Ягон чи танқисӣ накашидем, не овуш, не техникаш, не иш, не уш, ҳама шигр ҳамаша додем 100%. ҳозир якумчина коли буд нашида рафтесе, буд нашида. Содиротам кардесем, рафтесе хемайдамай. ин деҳқони асил мегӯяд ки кор дар саҳро саҳл набуда заҳмати зиёдро талаб мекунад. аз ин рӯ дар заминҳои хоҷагӣ ҳамроҳи аҳли оилаи худ дастаҷамъона заҳмат мекашанд. ҳукумати ҷумҳурии Тоҷикистон дар сиёсати иқтисодии худ истифодаи самараноки заминро дар мадди аввал гузошта, ҷиҳати назорати он якчанд барнома ва лоиҳаҳои соҳавиро мавриди амал қарор додааст ки ин раванд бешак ба дастгирии пайвастаи деҳқонон нигаронида шудааст. бо мақсади ба даст овардани манфиати бештари иқтисодӣ, заҳматкашони хоҷагиҳои деҳқонии Муроди Аҳмад дар баробари кишту парвариши дигар номгӯи зироатҳо ҳамзамон ба пахтакорӣ низ майли зиёд доранд, зеро бо парвариши ин нав зироат аз ҳисоби фурӯши он метавон сатҳи зиндагии худро боз ҳам баланд бардоранд. хоҷагии мазкур яке аз хоҷагиҳои муваффақ дар самти пахтакорӣ буда ҳамасола беш аз 40 сентинер ҳосил ба даст меорад. аҳли заҳмати ноҳияи Фархор бо назардошти муҳимияти истифодаи мақсадноки ҳар порча замини корам, гирифтани дусия ҳосил ва таъмини бозори истеъмолӣ талош варзида истоданд ки ба дастовардҳои назарраси меҳнатӣ ноил гарданд ва баҳри расидан ба яке аз ҳадафҳои стратегии ҳукумати ҷумҳурии Тоҷикистон таъмини амнияти озуқаворӣ саҳмгузор бошанд. Муҳаммаҷони Бозор, Олам Мафрузи Тағоимурод, ноҳияи Фархор, барои барномаи иттилоотии Хабар.